Агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиёӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё ин ки хунугирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, каме аз бемории худ маълумот диҳед. Доруҳои гиёҳӣ лозимаро ба шумо ширкати Шифофармо тавсия медиҳад. Бори дигар салом, мухлисон ва дӯстони азиз. Чӣ гуна ки ба шумо ваъда карда будем, ки мо ҳатман ба тӯи Шукронабону меравем, ва имрӯз мо дар ноҳияи Фархор, дар Москвача қарор дорем, дар шоми арӯсии Шукронабону. Шукронабонуро табрик мекунем аз номи тамоми мухлисони канали Тоҷикон, аз номи аҳли ҳунар. Муборак шавад ва дуо мекунем, ки дар зиндагӣ ҳамавақт сарбаланд бошед, хушбахт бошед ва ҳеҷ гоҳ дасти каму чашми ғаму рӯзи ғамро набинед. Ва ба мухлисон чӣ гуфтанед? Зинда бошед, саломат бошед. Хай, ина ҳама гуфтан дурӯғай, кай мешава, кай мешава. Хай, ина имрӯз будай, насиб тақдир дашид. Хуш омадем, хеле миннатдорем, ки омадем. Зинда бошед. Бо рафти консерт, базм бозира мо ҳатман навор мегирем, пешкаши шумо мекунем.